вазорати маориф ва илми тоҷикистон пешниҳоди шаҳрдориро оид ба тағйир додани соати дарсии донишҷӯёни макотиби олии ҳудуди пойтахт рад кард. Самариддин Афғонов, сардори раёсати таҳсилоти олии касбӣ ва баъди дипломӣ ба Радиои Озодӣ гуфт, вазорати маориф ва илм мактуби ҷавобиро ба ҳукумати маҳаллӣ ироа кард. шаҳрдорӣ зимни ҷаласаи ахир таъкид карда буд, ки барои аз байн бурдани тамбашавии воситаҳои нақлиёт соатҳои дарсии донишҷӯён дар муассисаҳои олии пойтахт таҷдиди назар карда шавад. шаҳрдорӣ ин тасмимро дар низом даровардани хизматрасонии нақлиёти мусофиркашонии ҷамъиятӣ унвон кардааст. аксарияти донишгоҳҳое ки дар шаҳри Душанбе умуман 20 донишгоҳ вуҷуд дорад, муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ва агар фарз кардем мо дарсҳоро саршавии дарсро аз соати 9 монем, ин мушкилот мешавад барои басти дуюм дар пеш бо зимистони ин хотир мо фикр мекунем ки тағйир додани реҷаи ба дарс омадани ин донишҷӯён ба фикри мо зарурат надорад. зимни суҳбати сарироҳӣ бо донишҷӯён маълум гашт, ки назари онҳо ба тағйир додани соати дарсӣ гуногун аст. қариб ҳама вақт дер мекунем. дарсо фикри мо ҳисоби ҳамин маршрутҳо рафтан дери кунем. айс омадан мумкин ки баъша хуб шавад, не ки ис рафтан баъдои обед мешавад мушктар мешавад дар гармӣ ёки дим смена баъд меяд дим смена ҷона мевондан 8 хубай банад. ёдрас мешавем, ки чанде пеш шаҳрдории Душанбе барои рафъи тамбашавӣ дар кӯчаҳои пойтахт системаи нави ҷарима барои паркинги нодурустро ба роҳ монд, аммо бо расидани соли нави таҳсил вазъият бетағйир боқӣ мондааст.